Адаби таомхӯрӣ. Якум, ҳамеша пеш аз хӯрок хӯрдан дастонатонро шӯед. Дуюм, агар якҷоя бо падару модар ва аҳли оила хӯрок хӯред, аз падару модар ва акаву апаатон пештар ба хӯрок даст дароз накунед. Сеюм, агар барои ҳама ба косаҳо ва ё табақчаҳои алоҳида хӯрок орад, аввал нигоҳ кунед, бигузоред аввал калонсолҳо хӯрад, баъд шумо ғизоятонро хӯред. Чорум, ҳатман ғизоро кам-кам ба даҳон андозед, чунки бо даҳони пур аз алпот хоидан душвор аст. Панҷум, хӯрокро ҳатман хоида фурӯ баред, зеро хӯрокро нахоида фурӯ баред, барои меъда ва махсусан рӯдаҳо ҳазм кардани хӯроки нахоида душвор мегардад. Шаштум, ба даҳон хӯрок гирифтед, дигар гап назанед, чунки аз даҳонатон мерезад. Ҳафтум, агар сачок ё дастпокун дар дигар тарафи дастархон ё миз бошад, дароз шуда худатон нагиред ва аз он нафаре ки ба дастпокун наздик аст, илтимос кунед ки дастпокунро ба шумо дастрас кунад. Ҳаштум, мабодо хӯрок камнамак ё каммазза шуда бошад, касеро айбдор кардан нодуруст аст. Нӯҳум, баъди тамом хӯрдан дастонатонро ҳатман шӯед. Даҳум, албатта баъди хӯрокхӯрӣ дар шустушӯи онҳо ба модар ва ё апаву хоҳаратон мадад расонед. Ёздаҳум, аз ҳама муҳимаш ба модар ва ё апаатон ки таомро пухтанд ва ба шумо тайёр намуданд, ташаккур гуфта миннатдорӣ баён кунед.